салом алейкум ба ҳама бародарони муҳоҷири тозӣ. хуш омадед ба канали ман Иблисино. маҳмад кардед биро подписатсия кунед. ин ман ҳастам доктор Беҳрӯз Маҳмаҷонович. бародарони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки дар ҳамин канали доктор яъне Беҳрӯз Ибни Сино илтимос аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам бидроед ҳамин канала подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, чунки мо бутунем мақсад дар оянда видеои нав ба нав бигзорем. ҳозир просмотр мо ғалтагия мақсад моро кӯшиш кардем ки ҳамин канал подписчик бисёр шава, активнист бисёр шава. бале ман мефаҳмам ки дар бораи бемориҳо ман бисёр вақт суҳбат накарда ҳастам аз сабаби корҳои бисёр буданам. вале бародарои азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам бидроед подписатсия кунед ва ногуфта намонад ки касоне ки бемор мешаванд дар шаҳри Москва, дар ки ҷое бемор мешаванд, худованд нигаҳбонтон бошад. номерҳоро дар поён мемонам, номери ватсапа. бидроед саволотро нависта бимонед. хо шабай, хо рӯза, кадом вақте боша намеша, ягон диде ки бемор, ягон бародаратон меғалта, ягон бемори сахт мешава ёки сартон дард мекунад, умуман умуман оиди беморӣ чизе меша намеша, бародаро изҳор накашем, бидроед бинависед, савол бикунед, подписатсия кунед, ҳамин коре кунед ки дастгирӣ кунед. бале ман медонам ки мақсад дигар бародаронро мисол дастгирӣ мекунед, каналшона мисол теъдоди подписчикҳо зиёд шудагӣ ҳастанд, ҳамиҳоро кӯшиш кунед теъдоди подписчикҳои моро зиёд шаванд, моро дар оянда дастгиритон кунем. ягон ҷои шумо дигар ягон чиз намехоҳем. хуб, ин ман будам доктор Беҳрӯз Маҳмаҷонович. хуб, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонтон бошад.